хонаи фуруши дар шаҳри турсунзода дуюм микрорайон дуконматаа квартира дар чорум ошона қарор дорад. 52 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свети доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар ноҳияи ёвун дуконматаа квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дуконматаа квартира дар якум ошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми сеошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Кӯлоб 5 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. шикатур истяжка дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, якомнатаа квартира дар нӯҳум ошона қарор дорад. 44 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. оби свети доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 12 ошонага. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе 112 микрорайон якомнатаа квартира дар 15 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 15 ошонага. 2 лифт дорад. хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд 8 микрорайон якомнатаа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 34 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст.
хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Исмоили Сомонӣ, секомната квартира дар сеи мошона қарор дорад. 80 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочина бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 290,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.